салом бинандагони хабар-тиҷӣ, ман умедворам ки сеҳату саломат ҳастед ва имрӯз як хабари хуш дорем ки Россия аз 15 июл хатсайри парвозҳоро шурӯъ хоҳад кард. ва имрӯз қисман барқарор кардани хатсайрҳои ҳавоӣ байни Русия ва давлатҳои дигар 15 июл ба нақша гирифта шудааст. хабарҳои ин бо истинод ба манбаъҳои ширкатҳои ҳавопаймоӣ дар як вақт дар якчанд оҷонсиҳои иттилоӣ ТАСС, Интерфакс ва нашри РБК пайдо шуданд. шарти барқарор кардани парвозҳо динамикаи муътадилаи мусбӣ барои кам кардани шумораи беморон бо коронавирус хоҳад буд. кишварҳои ЭДМ аввалин хоҳад буд, яъне ин Средняя Азия мебошад. дар Агентии федералии нақлиёти ҳавоӣ ва Роспотребнадзор масъалаи барқарор кардани хатсайрҳои байналмилалии ҳавоии мусофирон аз 15 июл баррасӣ мешавад. тибқи иттилои Интерфакс, агар шумораи беморони коронавирус дар Русия ҳар рӯз кам карда шавад, якчанд иттилоъдиҳандагони калон парвозҳоро аз ин рӯз барқарор карда метавонанд. тибқи иттилоии манбаи РБК, дар яке аз ширкатҳои ҳавопаймоии бузург дар марҳалаи аввал ҳаракати ҳавоӣ бо 15 кишвар хоҳад буд. Интерфакс менависад, ки инҳо кишварҳои иттиҳодияи иқтисодӣ Авроосиё ва ИДМ мебошанд. бо кишварҳои дигар иртибот дар асоси ҳамдигарфаҳмӣ боз хоҳад шуд. Агентии федералии нақлиёти ҳавоӣ то ҳол ин маълумотро шарҳ надодааст, вале аз 15 июл сар мешавад парвозҳо ба 15 государства. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фаҳмидед? ҳатман нависед дар комментария. вале ин информатсияи аниқ аст ва аз 15 июл сар мешавад парвозҳо. шумо тайёраатонро бинед, аз сар мекунанд аз СНГ, яъне парвоз мекунанд ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қиргизистон. парвозҳо сар мешавад. ҳатман нависед дар комментария.